салом алейкум, хуш омадед ба канали хукшинос ширин дар ютуб. ба шумо дар бораи қонуни нав дар бораи ронандаҳо ва дитело ки 10 январ 2022 сол ба қувваи қонунӣ даромад имрӯз видео пешниҳод мекунам. метавонед ки нафароне ки вадител аст ё фарзандони шумо вадителанд ё шавҳарони шумо вадителанд бояд ки ин қонунро пурра донед ва эҳтиёт бошед. аксарияти ҳамватанон ва муҳоҷирон дар русия таксӣ кор мекунанд. аз ин қонун бояд бархурдор бошанд. ва ғайр ин гуфтаниам ки нафароне ки саволҳо медиҳед, аввал пеш аз савол додан дар канали ман даромада аз бари боло анами калимаи видеоро анамиро зер кунед. калимаи видеоро ки зер ки кардед, видеои манро қаторак бинед. агар ба саволи худ ҷавоб наёфтед, баъд савол нависед, чунки ман вақту имконият надорам ки ба саволҳои такрорӣ ҷавоб гардонам. савол ба ман дод ҳарфи м ва решотка. савол додан оиди телефони ман. рақами телефони ман дар видеои ман ҳаст, марҳамат бинед, дар ҳамон ҷо ҳаст ва гиред. ва имконияти занг задан надорам, фақат сообщени паёмак қабул мекунам, халос. ғайр ин як зан ба номашро Наим навистааст ва савол додааст ки шавҳараш 10 сол патент дорад, дар Русия аст ва военный интернационалист аст. вай метавонад шаҳрванди Русия шавад агар забони русиро хуб донад, агар саломатии хуб дошта бошад. айни ҳол дар Москав квота ҷудо карда истодан, метавонад квота гирад, РВП гирад. дар асоси РВП метавонад ки ягон қисми ҳарбӣ даромада 5 сол контракт кор кунад, агар саломатии хуб дошта бошад. баъди кор кардани контракт метавонад ки масалан вид на жительство гирад, гражданство гирад. агар ки РВП гирад, хоҳад дар областҳои дур ягон ҷо агар ӯро қабул кунанд, переселени рафта программа переселени қатъи ҳуҷҷатҳои худро меспорад, ба воситаи переселени тезтар шаҳрванди Русия мешавад. ин вобаста ба худи инсон аст. забони русиро донад хуб ва саломатии хуб дошта бошад ва имконият дорад ки гражданство гирад. ғайр ин савол шуд ба ман аз Фурӯзон Собиров ки падараш яъне мехоҳад ки шаҳрванди Русия шавад аз рӯи фарзандаш дар асоси программа переселен шаҳрванди Русия шудааст. албатта падаратон дар дигар шаҳрам бошад, шумо дар дигар шаҳр, ва имконият дорад ки айни ҳол ягон қонун нест дар бораи ин ки падар фарзанд дур бошанд, имконият нест. метавонад ки аз рӯи паспорти шумо шаҳрванди Русия шавад. фақат паспорти шумо аз саҳифаи аввал то охир бояд ки дар нотариус заверият карда ба падари худ тиҳад. падари шумо дар куҷои регистратсия кунад, ҳамон ҷо метавонад вид на жительство гирад, баъдан гражданство гирад. ва ғайр ин савол шуд аз Қобилҷон Шокиров. Қобилҷон Шокиров савол додан ки хона харидем дар Подмоскове, метавонем шаҳрванд шудан? на, аз бораи касе ки хона харад, замин харад, шаҳрванд шудан наметавонад. фақат дар асоси квота шумо РВП гиред, РВП-ро гирифтед, ягон ҷо переселени според, дар асоси переселени шаҳрванди Русия шавед, баъдан дар хонаи худ регистратсияи доимӣ карда зиндагонӣ мекунед. ва ғайр ин барои нафароне ки ронанда ҳастед ё фарзандони шумо ронанда ҳастанд, қонуни навро каме шабоҳат метавонед ки аз қонуни нав бархурдор бошед. агар нафарони вадител бошед, пештарак 1-2 маротиба ҷарима шуда бошед барои повишени скорост. ва бозан такроран агар повишени скорост дар ҳамин шаҳрҳо аз 60 то 80 километр дар 1 соат агар шуморо боздошт кунанд ва ҷарима протокол кунанд, ин қонуни нав ба шумо дахл дорад. ҷарима ҳаст аз 500 то 600 ҳазор рубл штраф аст. ғайр ин то 2 сол аз озодӣ маҳрум кардан мумкин аст. яъне ки дар кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия статья 264(2) илова шудааст дар кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия. ин ҳам бошад дар бораи анами ронандаҳо аст. ё ки ронандаҳое ҳастанд ки масалан гирем онҳо пеш дар ҷинояти вазнин кардан, дар асоси авария, садама касеро ба ҳалокат расонданд, яъне ҳуқуқи онҳо маҳдуд шудааст. водительски масалан лишат кардагиянд вая ҳуқуқаша, аммо вай боз ба кадом роҳе ки ҳозир дар сари рул аст, агар вай боздошт шавад, ҳатман аз масалан озодӣ маҳрум карда мешавад. бо ин қонуни нав аз озодӣ маҳрум карда мешавад. ва ғайри нафароне ки дар сари рул мешинанд, маст мешинанд ва дар кӯчаҳо дар мошини худ овози баланд, музикаи баланд мемонанд ва муқобили роҳ мераванд, муқобили роҳи трамвай мераванд, яъне блогерҳо, баъзе блогерҳо халал мерасонанд, инҳо ҳатман ҷарима мешаванд аз 500 то 600 ҳазор рубл. ё ки агар ягон ҳамон вақт ҷиноят содир кунанд, ҳатман ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида мешаванд то 2 сол то 3 сол. барои ҳамин қонунро донед, эҳтиёт бошед ронандаҳо, ба дигарон фиристонед ин видеоро. нафароне ки пештар ҷарима шудаед, эҳтиёт бошед. ва нафароне ки ягон хатогӣ ҷиддӣ роҳ дода бошед, айни ҳол метавонед ки агар судимист дошта бошед, судимисти шумо бардошта нашуда бошад,
яъне ки эҳтиёт бошед, чунки ин қонуни нав ҳаминро талаб мекунад ва ҳатто корҳои маҷбурӣ дорад. ба муҳлати 480 соат метавонанд ки ҳамон ронандаро бурда кор фармоянд, ё ки то 2 сол маоши ӯро метавонанд ки ситонанд. ана ин қадар ҷавобгарии сахт дар ин қонуни нав ба амал омадааст. дар амони худованд бошед. Саволҳо бошад дар поёни видео дар комментария нависед ва видеоро падилица кунед, ба дигарон фиристонед. ҳамин лайк гузоред то ки видео паҳн шавад дар ҳамин канали ютуб ва дигар ҳамватанони мо бинанду аз ин истифода баранд. дар амони худованд бошед.